як бора дар як лаҳза наметавонам ки умедвария надоштем. Амрои ма ба Москва рафтам 3 моҳ пеш. Проверка мекунам, меган маҳкам нест. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. ҳатман дар видео лайк гузорен ва бо диққат тамошо кунен. дар як мавзӯи муҳим суҳбат мекунем. хотиррасонтон мекунам ки телеграми сарпарасти мо дар комментария закрепит кардагия ҳамун телеграм будроен обуна бишавен. хоб бародарои азиз ва гироми қадр, чӣ хеле ки аз номи видео диден, дар ҷои патентгирӣ баъзе шаҳрҳои Федератсияи Русия шаҳрвандои хориҷиро қабул накардастанд. аз чӣ сабаб? аз сабабе ки муҳлат боз ҳам продличид. дар Федератсияи Русия то моҳи сентябра муҳлат додан барои тамоми нафарое ки патент надоранд рафта патент кунанд, депорт намешаванд. аз ҳамин сабабе ки шаҳрвандои хориҷӣ бисёр рафта муроҷиат мекунанд ба ҳамун сахр ва дар дигар шаҳрҳое ки ҷойҳои патентӣ ҳастанд, махсус дар Новосибирск ва дар Самара як рӯз ё ки 2 рӯз мешавад шаҳрвандои хориҷӣ ҳуҷҷат пешниҳод карда наметавонанд қабул накардастанд. ва ин ягон маънои безеба надорад бародарои азиз ки то маҳкам шидагиаи ҳамун корхонаҳо патент наметиҳанд дигару дигар чизо. аз сабабе ки шаҳрвандо бисёр муроҷиат мекунанд, муроҷиаткунандаҳо зиёд ҳастанд, ба ҳамин хотир мақсад ба навбат қабул кардастанд. баъзе нафарот мумкин видеоша дар шабакаҳои иҷтимоӣ дида бошанд ки аз ҳамун корхонаҳо коркунои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ баромада барои мардум суханронӣ мекунанд ва мегӯянд ки мақсад аз сабаби зиёд будан, аз сабаби зиёд ҷамъ шудани шаҳрвандои хориҷӣ як бора дар як лаҳза наметавонанд ки ҳамада хизматрасонӣ кунанд. ба ҳамин хотир мақсади ин видео дар чия шумо ҳама чиза нодуруст нафаҳмед ки патент наметиҳанд ё ки дигар қабул намекунанд ё ки маҳкам шидаста ё дигар чизо. ман ҳама чиза аз рӯи комментарияҳо хондам ва хостам ки як видео кунам ва камтар информатсия ҷамъ кардаму барои шумо ҳамаша фаҳмондам бародарои азиз. то моҳи сентябра ҳаматон метавонед ки рафта муроҷиат бикунед, тибқи укази нав документҳои худтона 100% кадам бигиред, баъд патент қонунӣ гирифта кору фаъолият бикунед. комментарияҳои шуморо мехонем, камтар ба саволотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо бихоҳед границаи Қазоқистон бирен перескат кунед, номерошон мебирояд, зангшон занед, шофёрои ботаҷрибаанд ва назар ба дигаро нархошон арзонтарад. як нафар нависондаид: салому алайкум ака, соз хуб, ман Москва рафтам, работа карда будам. 25 рӯз истодум, як мушкилӣ шид, омадам Тоҷикистон. патент нокарда, бо рафтаниям, метавонам гузашта, ягон мушкилӣ намешавад. барои 25 рӯз истодан бе патент дар назар дошта бошӣ, не, ягон мушкилӣ намешавад. ва ҳозир як лаҳзае ҳастае ки бе ягон причинара метавонанд ки шуморо бигардонанд. ин чизо ба назари ҳамаи мову шумо маълум аст бародаро. бигем ки аз тақдиртон мебинед. ягон кас барои шумо ҷавоби аниқ гуфта наметавонад ҳозир ки 100% меравӣ ва мегзарӣ аз фурудгоҳ. як нафари дигар нависондай: салом, ман 4 низ спискада будам, 3 моҳ шид омадам. бирам бо Москва мешава ака? Пешакӣ раҳмат. ҷавоб интизорум. нафарое ки 4 низ спискада буден, аз Россия биромадантон хубиш ҳамияе ки ба шумо фурсат доданд ки як бор граница бигзаред ва айсари нав омада будроен документҳои худтона 100% кунед. бале, мешавад. баҳром Тошев нависонда: салому алайкум ака, як бори дигар бахшиш акам, мо 10 моҳ шид ай Москва омадем, умедвария надоштем. амрои ма ба Москва рафтанд, бирем мешавад? бародар, ҳамин саволо ба ёдом аст ки як ду бора ҷавоб додастам ки то муҳлати видваренията аниқ кад чанд қайнай, агар ки 3 моҳа боша мисол, бале метавонӣ. яке мумкин аст 1 сола ё 5 сола ин чиза аниқ кад, баъд ай паси рафтанат мешавад. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорумон, ҳозир мегӯянд ки студентҳо баъди донишгоҳ 3 моҳ хизмат мекунанд. ҳамин гап рост боша ё ки не? ин гап ҳозирашда ҳамихе гапи мардумия, бигем хато намекунем, чунки дар бораи қонуни хизмат ва уҳдадориҳои ҳарбӣ ягон тағйироту иловаҳо нашида. агар ки мешид аз ҷониби вазорати мудофиа информатсия мебиромад ва қайд карда мегуфтанд ин чизоро. Сайфуллоев нависонда: салому алайкум ака, маро аз аэропорти Домодедово гардонданд 3 моҳ пеш. проверка мекунам, мегӯянд маҳкам нест. дар Домодедово печат заданд, аннулировать карданд. сабабаш телефон ҳаст. бародари азиз, ҳамин як гапае ки аз тақдиртон мебинед гуфтан, ҳамин маънои ҳамонро дорад ки мисол мерен як
телефонот причина мешава. Як бе ягон причина мегиранд, мегардонанд, ҳам хеле печат мезананд, рӯӣ мекунанд. И печате ки задагиянд ҳамира маънош запрет аст. Мақсади гап шумо мегем проверка кардем, запрет нест. шумо бирен ҷои шуғли аҳолӣ, уҷа шиноснома вараводид, корхонаи вазорати корҳои дохилии Русия дар ҳамун шаҳри Душанбе ҷойгираи мисол, уҷа да мерен отпечатки меспорен. Просто паспорт, ном, фамилия проверка намекунед. Отпечатки меспорен, мақсад ҳамаш дар уҷа аниқ ва тасдиқ мешавад. Назарзода нависонда. Салому алайкум ака. Мара 1 сол пеш аз аэропорти Внукова гардонданд. Як бори дигар рафтанам буд, паспорт ма санҷидам, гуфтанд тоза. Рафтан метонам ё ки не? Бале, метонен рафта. Амол нависонда. Салом ака. Ҳозирам трудовой договор кардан ҳатмӣ ҳаст ё ки не? Бале, трудовой договор мекунен вақте ки аввал патент мегирен, баъд трудовой договор бо ҳамун корхона мекунен, шаҳрномаи меҳнатитона мебанден. ӯ трудовой договора бо патентон бояд ки дар вазорати корҳои дохилии Россия уведомление рӯӣ кунен. Ва агар ки накунен, аннулировать шидани патентон имконият ҳастад. Умаралӣ нависонда. Даъваткунӣ ба хизмат кай тамом мешавад? Ҳамин рӯз 27 май официали ҳамин рӯз тамом шуд даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призови баҳорӣ, яъне ки то рӯзи 27 май буд. Як нафари дигар нависонда. Салом акаи Сорубон. Ду фарзанд дошта бошед. Ба хизмат мебаранд ё ки не? Мақсади гап дар назар дорам. Якаш ҳаст ва дуюмаш ба қарибӣ мешавад. Дар ҳолате ки дуюмаш ба қарибӣ бошавад, то таваллуд кардани ӯ дуюм фарзандтона мақсад дар вақти призов бошад, шуморо ҳуқуқ доранд ба хизмат даъват кунанд ва сафарбар кунанд. дар ҳоле ки фарзанди дуюм ба дунё омад, метавонед ки мисол бо тариқи шаҳодатнома, бо тариқи мақсад ҳамун справкае ки аз родон дода мешавад, баъд ҳуҷҷатотона ҷамъ кунед, пешниҳод кунед, аз хизмат ҷавобтон медиҳанд. Бо ҳамун военни билете ки мақсад 2 сол хизмат мекунанд, мардум мегиранд, бо ҳамун хеле. Зиндаву сарбаланд бошен. барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.